رحمان تعقیب‌کنی را برای لایک در اینترنت منع کرد. ازبکستان ریدهای عمومی در مقیاس کشور. پسکوف: ما کم هستیم، به مهاجران نیاز داریم. президенти тоҷикистон амали мақомоти ҳифзи ҳуқуқро барои боз кардани парвандаҳои ҷиноятӣ ки ба гуфтаи ӯ беасосанд, аз ҷумла барои гузоштани лайк дар интернет танқид кард. ӯ ин изҳоротро 29 октябр зимни суханронӣ дар маросими ифтитоҳи муассисаи давлатии омодасозии кадраҳои баландихтисоси низомӣ дар душанбе баён намуд. вақтҳои охир аз ҷониби мақомоти мазкур вобаста ба далели ҳисобидани маводу наворҳои дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардида аз тарафи баъзе шаҳрвандон гузоштани лайкҳо боиси сарсониву саргардонии онҳо гардида истодааст. яъне баъзе мақомот нисбат ба онҳо биасос парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз менамоянд ки ба ин амал бояд хотима дода шавад. Ёдрас мекунем ки соли 2016 ба Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон мафҳуми сафедкунии экстремизм ва терроризм аз ҷумла тавассути интернет дохил карда шуд, ки пас аз он лайкҳо ва шарҳҳо дар зери нашрияҳо ва наворҳои чунин хусусият дошта аз ҷониби мақомоти интизомӣ ба сафедкунии экстремизм ва таблиғи ғояҳои экстремистӣ баробар карда мешаванд. дар навбати худ ин ба парвандаи ҷиноятӣ ва маҳрум сохтан аз озодӣ таҳдид мекунад. то имрӯз аз чунин амалияи татбиқи ҳуқуқ танқидкунандагони ҳукумат, ҷавононе ки дар интернет мухолифинро пайгирӣ мекунанд, қурбон гардиданд. агар мо солҳои охир ҳам масалан ҳамон статистикаи бардошта бинем, дар худи тоҷикистон, на фақат аз ҷумҳури берун, дар худи тоҷикистон ҳам солҳои охир бениҳоят ҳамин қазиёт зиёд шудаанд. аммо нозирон ба ҷиддияти ниятҳои Эмомалӣ Раҳмон барои коҳиш додани миқёси таъқибҳои сиёсӣ дар кишвар шубҳа доранд. мегӯяд блогери тоҷик Абдулло Аббосов. тайёри 35-солагиро бинед, якҷо мегузаронед 35-солаги истиқлолият. Саломат ba'zi saqqol qo'yish mumkin. Siz hozir qayerdan topyapsiz bunaqa gaplarni? Islom diniga qayerga yozilgan saqqolni o'stirib, mo'ylabni olib yurish? дар O'zbekiston ҳамлаҳо алайҳи мардони ришдор идома доранд. ҳамлаҳо дар тамоми минтақаҳои кишвар амалӣ карда мешаванд. хабар медиҳад шабакаи Global Tahlil. масалан дар Самарқанд ҳангоми гузаронидани чунин рейдҳо, нерӯҳои интизомии мардони ришдорро бевосита аз истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ва минтақаҳои сайру гашт дастгир менамуданд. бо баҳонаи суҳбати профилактикӣ мардонро маҷбуран ба шӯъбаҳои милитсияи маҳаллӣ мебаранд ва телефонҳои мобилии онҳоро бо диққат тафтиш мекунанд. пас аз муайян кардани шахсияти онҳо бо таҳдиди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабонарӯз ва барои муқовимат ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба таври маҷбурӣ ришҳояшонро тарошиданд. Terrorizm bo'yicha ekan. Bir kelib keting deyapti. Hani boramiz, so'ramiz. Nima bo'lar? Fash holat bo'ldi.
ҳамчунин дар бораи рейдҳо дар вилояти Хоразм хабар дода мешавад. Тибқи иттилои манбаи шабакаи Global Tahlil, 13 ноябр кормандони мақомоти ҳифзии ҳуқуқ соати 5:30 пагоҳӣ ба манзилҳои зисти баъзи сокинони вилояти Хоразм рейдҳо гузарониданд. ба иттилои расмии нерӯҳои интизомӣ, рейдҳо дар доираи мубориза бо тиҷорати маводи мухаддир гузаронида мешуд. аммо бо баъзе сабабҳои ноаниқ ҳамаи боздоштшудагон мардоне буданд, ки барои намозгузорӣ доимо ба масҷидҳои маҳаллӣ мерафтанд. Kuni kecha O'zbekiston bo'ylab soqolli dindorlarga qarshi uylariga reydlar qilib bostirib kirilib, ularni ba'zilari olib ketilib, hatto 15 sutkalab qamalgani haqida har tarafdan xabarlar kelyapti. ҳамчунин мақомоти интизомӣ ҳамаи телефонҳои мобилии аъзои оилаи боздоштшудагонро барои тафтиши дақиқ мусодира карданд. телефонҳои мобилии шоҳидонро, ки кӯшиш мекарданд ҳодисаро ба навор гиранд, аз тарафи мақомоти интизомӣ ба ҳолати корношоям оварда шуд. ба гуфтаи аъзои оилаҳои боздоштшудагон, ки барои тавзеҳот ба шӯъбаи милитсияи маҳаллӣ омада буданд, 38 мард, ки асосан риштдор буданд, ба муддати 15 шабонарӯз боздошт шуданд. Mashhur telekanaldan ko'rsatuvga taklif qilishdi. Sahna orqasi deymiz. Endi o'sha yerda turgan paytim o'sha mutasaddilar kelishdi-da. Sizga mumkin emas. Soqolingiz bilan chiqishingiz mumkin emas deydi. Ну, таких достаточно жестких действий. русия барои рушди бо суръати кишвар ба муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои дигар ниёз дорад. дар ин бора сухангӯи президенти русия Дмитрий Песков изҳор дошт. мо ба муҳоҷирон ниёз дорем. гап дар сари он аст, ки русия буҳрони демографиро аз сар мегузаронад. мо дар бузургтарин кишвари ҷаҳон зиндагӣ мекунем, аммо шумораи аҳолии мо кам аст. барои он ки мо бо суръат рушд кунем, бояд ҳамаи нақшаҳои рушдро амалӣ созем. албатта мо ба коргарон ниёз дорем. мо онҳоро танҳо истиқбол мекунем, гуфт ӯ. Без мигрантов мы, в общем, вряд ли выживем, это очевидно совершенно. И об этом говорит и в том числе и Набиуллина, говоря об инфляции. ёдрас мекунем, ки баъди амалиёти террористӣ дар Крокус Сити Холл дар моҳи марти соли 2024, ки дар содир намудани он шаҳрвандони Тоҷикистонро айбдор намуданд, дар Русия маъракаи шадиди зидди муҳоҷирони меҳнатӣ шурӯъ гардид. зимнан бо тасдиқи Кремл дар он миллатгароёни рус низ ширкат варзиданд, ки аз ҷиҳати қонунгузорӣ иштироки онҳо ғайриқонунӣ мебошад. ғайр аз ин, аз ҷониби мақомоти рус қоидаҳои воридшавӣ ва будубоши муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Русия вазнин карда шуд. Мое личное сугубо мнение, потому что я не специалист, но я считаю, очень многое упущено. Упущено, во-первых, в законодательстве нельзя было просто так давать возможность проникать сюда огромному количеству мигрантов, которые не соответствуют нашему культурному коду, вообще нашей культуре, которые едва говорят по-русски, а может вообще не говорят. яке аз чунин маҳдудиятҳо, ки 7 ноябр эътибори қонунӣ пайдо кард, тартиби ба қайдгирии геномӣ, яъне ҷамъоварии ДНК мебошад. ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, ба қайдгирии геномӣ барои сохторҳои қудратӣ дар сӯистифода имкониятҳои нав фароҳам меорад. дар минтақаҳои Қавқози Шимолӣ ҷамъоварии ДНК аз мусалмонон муддати тӯлонӣ аст амалӣ мегардад, ки ин барои бофташавии парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати онҳо бо моддаҳои терроризм шароити мусоид фароҳам меорад. бо дар назар дошти он, ки муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи Марказӣ аз беқонунии мақомоти қудратӣ аз ҳама тоифаи номуҳофизат мебошанд, ки ҳатто ҳукуматҳои худ онҳоро муҳофизат намекунанд, ҳомиёни ҳуқуқ аз афзоиши ҷиддии бофташавии парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати онҳо пешгӯӣ мекунанд. Для того, чтобы понять, кто такие задержанные, связаны ли они вообще с исламистскими движениями, а если так, то связаны ли они с терактом в Крокус-Сити, для этого у нас совершенно недостаточно информации. Зато мы достоверно знаем, что Федеральная служба безопасности очень любит отчитываться. Она и до всяких терактов отчитывалась о вскрытии в самых разных регионах России ячеек ИГИЛ. Как правило, это были совершенно стереотипные сюжеты. И похоже, что это была группа, организованная провокаторами через социальные сети, которыми потом и отчитывались.